ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобини Сомонаи Рахш ТЖ. дӯстони азиз, дар имрӯза навор 12та мошинои нав қабул кардем ки пешкашдо мекунем. Мошинои арзон, мошинои ҳар гуна ҳастанд ки аз ҳару шаҳру ноҳияҳои Тоҷикистон ки ба мо фиристоданд ки мо реклама кунем, пешкаши шумо гардонем. дӯстон, видеонавора то охираш тамошо кунем, ба видеонавори мо лайк гузорен ва дар комментаре нависем ки ба шумо чӣ хеле мошинҳо дар кора. Мо дар видеои оянда мошинои гуфтагидона ба шумо пешкаш мекунем. агар шумо мошини фурӯшии хона, замин, квартира, чизе ки барои реклама дорем, барои фурӯхтан, метавонем ки дар номерои имо ба мо рекунем. мо дар видеои оянда рекламаш мекунем. курси имрӯза дар рӯи экран аст. дӯстони азиз, мо бошад навора сар мекунем то охираш тамошо кунем. ай нархҳои мошинои мо бохабар шавем. навора сар мекунем, рафтем. Яким мошини фурӯшӣ аст баъдрон Toyota Corolla аст ки соли барои 2005 соле ки бензин газ ҳардаш кор мекунад. объем мотораш мегӯяд простой 3 литр коробкаш механика. системаи мошин мегӯяд на ходу беҳтарин. 4 диска, 4 балонои 90%, электропакет, кондитсионер, салон тоза, 1 сола ҳуҷҷатам дорад. радной классикам хел серебристи свет. мошин мегӯяд ай учёт буровардаги аст. мошин мегӯяд бениҳоят тоза омада аз пеш бида мегӯяд маъқултон мешава, арзон када метиҳем. нархи мошина 65 000 сомонӣ гуфтаисам. бо муомилаи хубам дорад. мошин бошад дар шаҳри Душанбе қарор дорад. ба кадоми шумо Toyota Corolla 2005 лозим аст? на рақамошон аст кор мекунад. метавонед ки дигар маълумота аз соҳибашон гиред. 65 000 сомонӣ савдош дар назди капоти мошин. агар шумо давомхали мошинои фурӯшии хона, замин, квартира, техника, чизе ки барои фурӯхтан, барои реклама кардан дошта бошед, бародарон, инам хел сурат маълумот, адреси ҳамаша роҳӣ кунем. мо дар видеои оянда фурӯшда рекламада мегузорем. аз шумо хоҳиш ки лайкотон нагузорем ва навори моро силкаша дар ватсапи мотон поделиса кунем. мошини фурӯшии навбатӣ аст баъдрон Daewoo Nexia аст ки светои сафед соли барои 1996 соле ки бензин газ ҳардаш кор мекунад. объем мотораш простой 6 литр коробкаш механика. мошин мегӯяд дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. 4 дискаҳои престиж, 4 балонои 60-70%, электропакет, салоншам на ходу аст. мошин мегӯяд дар ҳолати хуби техникӣ, на безебай, на зурӯзи ҳолати миёнаи соза мегӯяд на ходу аст, яъне ки мегирӣ ҳай мекунӣ. нархи мошина 10 000 сомонӣ гуфтаист. кадоме ки мехарад бо ягон сомоша арзон мекунанд. тоқа дар назди капоти мошин. мошин бошад дар ноҳияи восеъ қарор дорад. 10 000 сомонӣ инам хеле саҳсият чӣ хеле ки дар сурат мебинем. ба кадоми шумо ҳам Nexia лозим аст? 96 10 000 сомонӣ рақамошон навистага аст. метавонед пурра маълумота гирен. хоб баъдон агар шумо ягон мошин хар бошед, дар комментари нависед кадом марка ба шумо дар кор аст. танҳо дар комментари нависед. мо албатта мошинои гуфтагии шуморо ҷудо карда пешкаш мекунем. фақат шумо силкаи навори моро поделиса кунед, лайкотон нагузорен то охираш тамошо кунед. мошини фурӯшии навбатӣ аст баъдрон Mercedes-Benz C-Class SHK соли барои 1995 соле ки бензин газ ҳардаш кор мекунад. объем мотораш 8 литр коробкаш механика. мошин мегӯяд дар ҳолати хуб қарор дорад. 4 электропакет, 4 диска, 4 балонои нав аст баъдрон ки салоншам тоза. мошин мегӯяд на ходу аст, омада аз пеш бинен. нархи мошин 40 000 сомонӣ аст. бо арзон ам мешавад. дар назди капоти мошин ба телефон савдо намешавад. омада бинен, мегӯяд маъқултон шид, муомила мекунем. суратҳои мошина кам безеб гирифта, яъне ки ними мошина гирифта, нимша нагирифта, намхали ин суратҳоро соҳибшон худшон гирифтаанд. мошин мегӯяд дар Душанбе қарор 40 000 сомонӣ аст. муомила мекунем. ба кадоми шумо хали сечко лозим аст? метавонед пурра маълумота аз рақамошон гиред. рақамошон кор мекунад. лайкотон нагузорем ва навора поделиса кунед. чорум мошини фурӯшии навбатӣ аст баъдрон ВАЗ 21099 аст ки светои серебристи соли барои 2003 соле ки судишураш бензини холия. объем мотораш 6 инжектора, коробкаш механика. системаи мошин мегӯяд на ходу. ҳуҷҷатҳои мошин мегӯяд буд шудага 4 диска, 4 балонои 60-70%, салон бениҳоят тоза, ранги кожни аст, магнитофон ҳамаш кор мекунад. мошина омада аз пеш бинем, мегӯяд маъқултон шид, арзон када метиҳем. нархи мошин мегӯяд 12 000 сомонӣ баъдон аст. бо арзон, яъне ки бо савдо ҳам мешавад. алиша мешавад. мегӯяд ягон вариантҳои алиш дошта бошад, метавонед ки дар рақамошон пешниҳод кунед. саволои зиёдтӣ натиҳем. одамоне ки кам кардан алиш мекардаги ё ки мехаридагӣ мекард, занг занам. мошин дар территорияи Душанбе 12 000 сомонӣ 2003 сол
камтар арзон мешавад ва алиша мешавад марамат. Хай одамон мехаридаги тамос гирем. панҷум мошини фурӯшии навбатӣ аз Себадрон Daewoo Tico аст ки намхали светои сирх соли барои 6 1996 солае ки бензин газ аст. абби моторш 08 литре коробкаш механикай. номеро транзит 4 балонаи сиреди 4 калпак электропакет инамхел састинай. мошин мега нахадота нархи мошина мега 12000 сомонӣ гуфтесам бадрон бо арзона мешавад. мошина аз пеш омада бинен мега маъқултон шид арзон када савдо када метия мега соҳибшон. ин мошин бошад дар территорияи шаҳри Ҳисор қарор дорад. кадом метавонед мехарен маърамат тамос гирем. шумо дам агарам хали мошинаи фурӯшии хона замин квартира чизе ки барои фурӯхтан бошад шумо метавонед ки намхали сурат маълумот адрес номер телефон ҳамаша нависта роя киред. қадри суратҳо шумо дар видео оянда намхел реклама эълонда мегузорем. аз шумо хоҳиш ки лайкора гузорем ва навора падиса кунем. шашум мошини фурӯшии навбатӣ аз Себадрон Hyundai Starex ки мошинаи мусофиркаш соли барои 6 2000 солае ки судишориш дизеле. абби моторш 1.8 литр гуфтааст. коробкаш механикай. мошин мега дар ҳолати хуб қарор дорад. мошин мега умуман мега лини гаштагӣ нест, яъне ки таксава такси задагӣ нестай, яъне ки лини нагашта мега фақат ҳамин кори оилавӣ ҳамин чизои хурчонда гаштага мега соҳибшон. 4 диска 4 балонаи 60-70% салон шавсуда аст. мошин мега нахаду омада аз пеш мега бинен, яъне ки надида мега савдо накунен. нархи мошина бадон 30000 сомонӣ гуфтеса бо арзон мекунем мега омада аз пеш бинен маъқултон шид муомила мекунем, яъне ки мошин лина гаштагӣ неста. инаша дар шаҳри Душанбе пойтахт қарор дорад. номерошо мегафон агар шумо харидор бошед маърамат тамос гирем. ҳафтум мошини фурӯшии навбатӣ аз Себадрон Opel Astra F аст ки дар кузофи хечбек соли барои 6 1993 солае ки бензин газ ҳардаш кор мекунад. абби моторш 1.6 литри простои коробкаш механикай. мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. соҳибшон ҳамин хел гуфтен хечбек арзонай. 4 та калпакҳои худаш 4 та балонаи средия мега соҳибшон. салоншам миёна мактафон кор мекунад. мошин мега хай дар нархш арзанда мега нахадо аст. омада бинен. нархи мошина мега 15500 сомонӣ гуфтесем бо арзона мешавад. мошин дар шаҳри Кӯлоб қарор дорад. 93 солае нахадо газ бензин 15500 сомонӣ, яъне ки номерошо мегафон аст. кадоми шумо мехаред маърамат тамос мегиред. агар шумо ягон мошини хай дигар хеле бошед дар комментар нависед кадом марка ба шумо дар кор аст, кадом сол аз кадом территория мо ҷудо карда ба шумо пешкаш мекунем. ҳаштум мошини фурӯшии навбатӣ аз Себадрон ВАЗ 21015 аст ки соли барои 6 2002 солае ки бензин газ ҳардаш кор мекунад. абби моторш простои 1.5 литре коробкаш механикай. мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. хоб мотор коробка 100% мега беҳтарин 6 моҳи дига ҳуҷҷат дорад. 4 та балон мега навай. мошини намхали сасена мега чӣ маълумоте ки соҳибшон гуфтиянд ба шумо пешкаш кардем. раднои краскаша мега инам хеле светай 6 моҳ ҳуҷҷат 4 балони нав коробка мотор 100 салоншон суз аст. хай баъзе ҷои бамперош кам кор дорад. дӯстон инаша хай хотор хоҳед мекунед ки мошин нархаш арзонай. нархи мошин 9500 сомонӣ аст бо арзона мешавад. мошин дар территорияи Душанбе қарор дорад. кадом тон агар конкрет агар харидор ки бошед рақамошон аст маърамат тамос гиред. мошини фурӯшии навбатӣ аз Себадрон ВАЗ 2107 аст ки мошинои советский молодежни соли барои 6 2005 солае ки бензин газ ҳардаш кор мекунад. абби моторш 1.5 литр коробкаш механикай. мошин мега дар ҳолати хуб қарор дорад. мошин мега ҳолаташ хубай нахадоай. раднои краска аст. салон тоза аст. магнитофон 4 дискаҳои нав 4 балонаи 80% дорад. мошин мега нахадо аст. хеле сайст, яъни тоза аст. омада мега аз пеш бинен маъқултон шид савдо мекунем. нашуд хадавои задагӣ пурсидагӣ ҳуҷҷат и чизо ягон маълумото нест. хай бо як бор дига кадом то харидорем пурсида мегирем. нархи мошин 12000 сомонӣ аст бо арзон мешавад. мошин бошад дар территорияи шаҳри Ваҳдат қарор дорад. 2005 сол ВАЗ 2107 номеро телефоншон мегафон аст. кадоми шумо мехаред ягон вариант доред рақамошон аст маърамат занг зад дига маълумотша аз соҳибашон гирем.
мошини фурӯшии навбатӣ аз Сайбадрон Daewoo Lacetti ҳастад, ки соли барои 2008 солае ки бензин газ ҳардаш кор мекунад. Абе мотораш 1.6 литри простой, коробкаш автомат аст. Сайстани мошин мегӯяд бениҳоят 100% нахаду. Срош мегӯяд сум дар кора мошина фурӯш дамода мегӯяд мошин мегӯяд сайстаниш беҳади бад хубай. Гази евро 4 дорад. Мошин мегӯяд 4 та электропакет, кожни салон, кондитсионер, мултирул, ҳамаш кор мекунад. 4 диска, 4 балонаи 80% дорад. нархи мошина бадо 27000 сомонӣ гуфтезанд, ки нашуд арзон кадан ягон чиз нагуфтиянд, намедонам ки арзон мекунад намекунад. Инаша пурсида мегӯяд 2008 сола мошин мегӯяд нахадад, ки тарафҳои европейска бадон аз ин мошино, яъне ки бохай аниқада гирен. Мошин ҳозир бошад дар ноҳияи Данғара қарор дорад. Не ки нашуд арзон кадан ягон чиз гуфтагӣ нестай. Мумкин нархи ахирон шавад, ки арзон мекунад. Инаша пурсида мегирен. 27000 сомонӣ номерошро мегафон аст. марҳамат тамос гиред. мошини фурӯшии навбатӣ аз Сайбадрон Opel Vectra B ҳастад, ки Opel Dutty намхели светои металлик соли барои 6 1999 солае ки бензин газ ҳардаш кор мекунад. Абби мотораш 1.6 литр гуфтааст, коробкаш механикаи сайстани мошин мегӯяд нахаду 100%. Opel Vectra B Dutty яъне ки бениҳоят мега 100% мега ягон ҷош камбудӣ надорад. ҳуҷҷатҳои мошин мега ҳаста мега не ки нагуфтанд чанд хасро не ки дорад. 4 балонаи соз, 4 диска, салон тоза, нахаду обши мошин. нархи мошина 25000 сомонӣ гуфтесанд. агар одамони конкретан харидор наличи сумкати боша мега бо арзон када метия мега соҳибшо. мошин хайнахе дар сурат тозак тофтесай. мошин дар ноҳияи 5 қарор дорад. кадом метавонед мехаред номерои телефоншон навистагастай метавонед дигар маълумотша гиред. агар шумо ягон мошини хариди дигар хеле бошад дар комментар нависед кадом марка ба шумо дар кора мо ҷудо када албатта ба шумо пешкаш мекунем. мошини фурӯшии навбатӣ аз Сайбадрон ки Daewoo Nexi ҳастад, ки Nexi арзонак соли барои 6 1999 солае ки сӯзишвориш бензини холия. абби мотораш 1.6 литра, коробкаш механикаи мошин мегӯяд дар ҳолати хуби миёна қарор дорад. мошин мегӯяд 100% мегӯяд 99 сола мегӯяд бензини холи 1.6 простой мотор, радной краска сафед, 4 балонаи простой, 4 диска дорад, электропакет ҳастад. мошин бадор чӣ хеле хайдаси камтар кор дорад. инаша худатон мекунед хай мумкин 1000 сум 2000 яъне ки кор дорад. инаша майда мекунед ҳам берунша ҳам дароша кам тоза кадан накурад. 4 диска дорад, 4 балонаи средни. нархи мошина 4500 сомонӣ гуфтесанд. бо агар конкретан харидор боша мега бо ягон сум арзон мекунед, ки мошин хай камтар кор дорад, ки Nexi арзона 4500 сомонӣ бардорад. нигоҳ кунед дар 4500 сомонӣ Nexi ҳастад, ки бо ҳамирам арзон мекунад. мумкин хай то 3500 3000 мегиред. хай бо ягон аниқада гирем. мошин дар шаҳри ҳисор қадр номерошон вавилон аст. шаҳри ҳисор дай метавонед агар харидори конкретан бошед метавонед дигар маълумоташа гирен. шумо намагар ҳамхари мошинои фурӯшии хона, замин, квартира чизе ки набоша барои фурӯхтан сурат маълумот ҷоре кунед. рекламада мемонем. ин буд 12 мошини фурӯшии мо. то видеои оянда худо нигаҳбони ҳамаи шумо.